Шириншоҳ Шоҳ Темур барои халқи тоҷик чӣ гуна мубориза бурда буд? Ман ҳозир ба шумо нақл мекунам. Шумо бошад ба саҳифаи ман обуна шавед. Вақте ки Шириншоҳ Шоҳ Темур соли 1923 аз Помир ба Тошканд бармегардад, дар он ҷо аллакай шӯрои маорифи акалиятҳои миллии Туркистон ташкил карда шуда буд, ки дар он бахши узбекҳо, туркманҳо ва қирғизҳо мавҷуд буданд. Вале ӯ бахши тоҷиконро пайдо накард. Ҳангоми пурсупоз кардан, яке аз масъулон ба ӯ гуфт, ки миллате бо номи тоҷик вуҷуд надорад. Шириншоҳи ҷавон инро шунида эътироз кард: ман тоҷикам. Масъул ба ӯ бо тааҷҷуб нигоҳ карда гуфт: пас худатон ин бахшро ташкил диҳед. Шириншоҳ бошад воқеан дар кумитаи марказии ҳизби коммунистии Туркистон бахши тоҷиконро ташкил дод ва ин кумита аввалин сохторе ба шумор мерафт, ки ба масъалаҳои миллии тоҷикон машғул буд. Қаҳрамони ҷавони мо барои тартибдиҳии китобҳои дарсӣ ва луғатҳо бо забони тоҷикӣ тавонист Садриддин Айнӣ, Нисор Муҳаммад ва дигаронро ҷалб намояд. Марҳилаи дигари муҳими фаъолияти Шириншоҳ, ки ба ҷудо шудани давлатамон аз Ӯзбекистон мусоидат кардааст, ин дар ҳайати Тоҷикистон ташкил намудани вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон буд. Шириншоҳ Шоҳ Темур ва Нусратулло Махсум бо заҳматҳои зиёд қитъа ба қитъа ҳудуди имрӯзаи давлатамонро ба даст оварданд. Аз ҷумла соли 1929 бо саъю кӯшиши якҷояи онҳо ба ояти Тоҷикистони навбунёд вилояти Хуҷандро, ки гаҳвораи инқилоби Осиёи Миёна ба шумор мерафт, ворид намуданд.